намозамро дар ҷое ки свет ҳаст светро гирён накарда хонам ҷоиз ҳаст. яъне намоза шумо мехоҳед ки дар торикӣ бихонед бо вуҷуде ки свет ҳаст. бародари азиз, барои намоз дуруст шидан, саҳеҳ шиданаш торикида хондан ё равшанида хондан шарти зарурӣ нест. шарт ҳамяе ки ту ҳамун аркони намоз, ҳамун фарзҳо, воҷиботи намоз адо шавад, намози ту саҳеҳ мешавад. вале дар чунон торикие бихонӣ ки саҷдагоҳта дида натунӣ, дар ин сурат макрӯҳ ҳастай, кори нохубу нописанд ҳастай. вале ба ҳар сурат намоз дуруст мешавад. хубаш ки ҳамун чароға гирён карда бихонед, чунки вақте ки масалан торик ҳастай, фикрҳои шумо парешон мешавад. ҳамин хел торике боша ки дига пешгоҳи саҷдагоҳта набинӣ, дар ин сурат фикри ту парешон мешавад, ту намоза ором хонда наметонӣ. хубаш ки дар ҳамун равшанӣ бихон ва хотират ҷамъ бошад.